Тантанаҳои рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ноҳияи Шаҳри Нав аз аксия ва роҳпаймоии ҷавонони саодатмандии минтақа таҳти шиори ҷавонони ноҳияи Шаҳри Нав пайравони пешвои миллат оғоз гардид. Дар ин ҳамоиши идона ки ба хотири арҷгузорӣ ва қадршиносӣ ба ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати ҷавонони мамлакат буд, беш аз 3000 ҷавонони касбу кори гуногун, донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва варзишгарон иштирок намуданд. чорабиниҳои тантанавию фарҳангӣ таҳти унвони шоми ҷавонӣ дар боғи фарҳангии фароғатии маркази ноҳия баргузор шуд. дар назди сокинони минтақа бахусус ҷавонон раиси ноҳияи Шаҳри Нав бо суханони табрикӣ баромад намуд. ба ҷавонони фаъол, варзишгарон ва нафароне ки дар амалисозии сиёсати давлатии ҷавонон саҳми арзанда гузоштанд сипосномаҳо тақдим гардид. ба барандагони стипендияи президентӣ ва раиси ноҳия, донишҷӯёне ки тибқи квотаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар таҳсил доранд, идрорпулӣ ва кӯмаки яквақтаи пулӣ дастрас гардид. ҷавонони ноҳияи Шаҳри Нав сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуданд. иттиминони комил дорам ки ҷавонони ноҳияи Шаҳри Нав нерӯ ва иқтидори ҷавонмардии худро баҳри ҳифзу ободгардонии меҳани азизамон сафарбар хоҳанд кард. дар оянда мо ҷавонони ноҳия кӯшиш менамоем ки сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами худро ҳамаҷониба дастгирӣ карда баҳри зебову ободгардонии як порчаи меҳани азизи худ кӯшиш намоем. дар даврони истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати пешбурди сиёсати давлатии ҷавонон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои инкишофи ҳамаҷонибаи онҳо дар ноҳияи Шаҳри Нав низ нақшаву барномаҳои зиёд қабул ва амалӣ гардид ки ба шароити беҳтари зиндагиву таҳсил, касбомӯзӣ ва фаъолияти пурсамари ҷавонони минтақа мусоидат намудааст. барномаи консертии ҳунармандони ҷавони ноҳияи Шаҳри Нав ки саропо васфи ҷавонӣ ва ватани маҳбуби биҳиштохсаямон Тоҷикистони азиз буд, фароғати идонаи ҷавонони саодатманди минтақа мусоидат намуд.